ба шӯъбаи вазорати корҳои дохила дар ноҳияи ҳамадонӣ аризаи ҷавони 24 солаи сокини ноҳияи мазкур ворид гардидааст, ки шаби 13 апрели соли 2024 тахминан 21:30 дар саҳни аввалии манзили истиқоматии зани 48 солаи сокини ҳамин ноҳия шахсони номаълум ошкоро аз дохили ҷайби ӯ ҳамёнашро, ки дар дохилаш 80 сомонӣ, як адад корти душанбеи сити ва шиносномаи миллияш буд гирифта, аз ҷои ҳодиса ғайб заданд. ҳангоми гузаронидани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия муайян карда шуд, ки ҷинояти мазкурро ҷавони 24 солаи сокини ноҳияи ҳамадонӣ, ки пеш бо моддаи 237 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон авбошӣ суд шудааст, бо маслиҳати пешакӣ бо соҳибхоназан, ки пеш бо моддаи 239 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ё барои далагӣ суд шудааст, содир намуданд. нисбати гумонбаршаванда парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 248 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз карда шуда, тафтишот идома дорад. зимни баргузор намудани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия муайян карда шуд, ки ҷавони 20 ва мардони 28 ва 33 солаи сокинони ноҳияи Диваштич ва шаҳри Истарафшан шаби 1 апрели соли 2024 тахминан соати 01:00 аз хонаи истиқоматии марди 57 солаи сокини ноҳияи Диваштич 12,000 сомонӣ ва ҷавоҳироти гуногуни тиллоиро дуздида, аз ҷои ҳодиса ғайб заданд. нисбати гумонбаршавандагон бо моддаи 244 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, тафтишот идома дорад.